ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима коммент. Муҳорибааш интервюи калон дод ва оиди бисёр чизҳо гап зад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. вазнкамкунӣ хуб рафта истодааст. якчанд килограмми дигар мондааст. иншааллоҳ шаб ин вазнро кам мекунем. оиди рақиб гуфта наметонам ки чӣ гуна ба ман хатар оварда метавонад, чунки ҳар муҳориба ҳар гуна мегузарад. ӯ ҷангвари пуртаҷриба аст, аммо ман ҳам тамринҳои сахт гузарондум. барои ҳамин баромада муҳорибаи хуб нишон медиҳем. ӯ ҳам дар стойка ва ҳам дар гӯштин хуб аст ва ман метавонам ки бо ӯ дар стойка ҷангам, аммо бо ӯ дар стойка бояд ки эҳтиётона ҷангӣ. ман фикр мекунам ки дар вақти муҳориба ҳамааш маълум мешавад ки бо ӯ чӣ гуна ҷангем. мо бо мураббиҳоямон нақша сохтагем ки чӣ гуна бояд ҷангем. ҳадаф чемпион шудан аст иншааллоҳ. ҳозир дар саҳифаҳои иҷтимоӣ ба ман бисёр менависанд ва ман дастгирии кишвар ва ҳамватанони худро дида истодам ва ин чиз маънои онро дорад ки ман танҳо нестам. дуои ҳамаи ҳамватанони ман бо ман аст иншааллоҳ, гуфтааст Алиев. ҳамчунин Нурулло Алиев гуфт ки бо UFC барои 4 муҳориба шартнома дорад ва боз гуфт ки чанд соли оянда Ислам Махачевро чемпиони вазни сабук мебинад. аммо Нурулло ҳайрон намешавад агар ки ба наздикиҳо Махачев ба монанди Ҳабиб карьераи худро ба анҷом расонад. дӯстон, ин буд ҷойҳои муҳими интервюи Нурулло Алиев ва дар ҳақиқат айни замон дастгирии ҳар яки мо шумо ба Нурулло хеле муҳим аст. пас биёед якҷоя дар зери ҳамин навор Нурулло Алиевро дастгирӣ мекунем. хотиррасон мекунем ки имрӯз маросими вазнкамкунӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи онҳо баргузор мегардад. апагоҳ шаб бошад хиди муҳориба. албатта ки мо маросими вазнкамкунӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи онҳоро дар ҳамин ютуб канали худ пешкаш шумо мекунем ва боз дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад, мо навор карда ба монанди ҳарвақта ҳамаашро ба шумо мефаҳмонем. барои ҳамин ҳатман дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки аз ҳама хабарҳои нав бохабар бошед. ҳозир боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазнӣ Ҷон Ҷонс номи 5 беҳтарин ҷангварони UFC-ро дар ҳама замон номбар кард. топ 5 ман биёед фикр мекунем. агар иҷоза диҳем, пас худи ман, Андерсон Силва, Ҷорҷ Сен-Пьер, Ҳабиб Нурмагомедов ва Жозе Альдо. корҳое ки Ҳабиб мекунад ба ман писанд аст. дар гузашта байни мо нофаҳмоиҳо буд. ман ба суроғаи ӯ якчанд суханҳои ноҷо гуфта будам, аммо байни мо ягон вақт душмании воқеӣ набуд. ба ман писанд аст ки чӣ гуна ӯ худро ҳамчун мусалмон муаррифӣ мекунад, чӣ гуна ӯ кишвари худро муаррифӣ мекунад, чӣ гуна ӯ тиҷораткор аст. ӯ шахсе ҳаст ки арзандаи боварӣ аст. ӯ омода аст ки пушти худро барои дигарон гузорад. ӯ инсони хеле хуб аст ва ман шодам ки ӯ ҳаст, гуфтааст Ҷонс. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш Ҷон Ҷонс дар ҳақиқат нисбати Ҳабиб каме суханҳои ноҷо зада буд, аммо чӣ гуна ки мебинем ӯ Ҳабибро эҳтиром мекунад ва хатогии худро фаҳмидан ва онро қабул кардан нишонаи мардӣ аст. ва чӣ гуна ки мебинем Ҷон Ҷонс ин корро кард. ногуфта намонад ки аллакай рӯзи 5 март Ҷон Ҷонс барои камарбанди вазни вазнини UFC бо Сирил Ган дар турнири UFC 285 муҳориба мегузаронад. ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.